ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашто мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳасаби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. дар имо ба ҳасабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Хурӯсон, дар деҳаи Раисвед гуфтагӣ ҳастае, роҳи Калонда наздик. 8 шотиқ замин дорад, ки 14 хона кардагӣ тайёрае, ки якта калидор, кухнӣ, аловхона, ванна отделни ҳастае. гирди хона полни худ маҳкам ва дарахтони навниҳол бо обсветам таъмин ҳастае. дарони хонаҳо ҳар як кадомшон ремонтҳои замонави кардагӣ ҳастае бо сифати баланд. хонаи навсох, ремонтош ҳамаш кардагӣ. сирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ бародарон, бо арзонам мешавад, не ки умуман алиш намешавад, на ба квартира, на ба мошин, на ба хона алиш намешавад. просто сум дар кора мегӯяд хонаро фурӯш дамонед, тоқа сум умуман алиш намешавад. одамони харидори аниқ бошад мега арзонтар метия мега, не ки мисол алиш намешавад, тоқа суми холӣ муомила дорад. рақамои телефоншо мегафон аст, пайстани кор мекунад. дар ҳамин рақамҳо занг занед, бештар маълумотшо ба шумо мефаҳмонанд. ҳамаи шароитош муҳайё, ҳамаш ремонт кардагӣ, ноҳияи Хурӯсон, деҳаи Раисвед, ҳамаш 100% марҳамат занг занед. агар шумо дамонхари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника барои фурӯхтан ҳамин хел дошта бошед, инам хел сурат маълумот чоро кунем, мо дар видеои оянда фурӯш рекламада мегузорем. дуюм квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ ҳастае, домои пеши корвон, домои 14 ошина бардорад, ки доми навае. духонага квартира ҳастае, дар 13 ошина қарор дорад, 45 квадрати метре, бо обсвет таъмин ҳастае, ошхона, баняк, кухни, термиз, ремонтҳои замонавӣ кардагиае. дом обшим 14 ошина ҳастае, ки дар 13 қарор дорад, лифтада, ремонтҳои замонавӣ, доми савримени нав ҳастае, ки поёнашда яъне ҷои аптека, супермаркет, мағоза, ҳамин хел чизо дорад. ҷои хуб дар мега соҳибшон, хай лаби роҳа худон чӣ хеле ки дар сурат мебинед озӣ. нархи квартира мега 280 000 сомонӣ ҳастае бародарон, бо арзонтарам мешавад. одамоне ки мехаранд мега омада аз пеш бинад, агар маъқул шид ягон сум муомила мекунем. 280 000 сомонӣ. рақамои телефоншон мегафон, дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. агар шумо аз дигар территория квартира хар бошед, ки хона, замин аз кадом ноҳияи шаҳре, дар комментария пурра карда нависед, ки аз кадом территория шумо мехарем. мо албатта мо гуфтагиҳои шуморо ҷиёфтем, агар ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат шумо чо кунед, дастгирӣ кунед, лайкҳоро гузоред. агар имконият бошад, ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз доред, дар дурӯзиётон падлиса кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае бародарон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар маркази шаҳр, рӯпарӯи суди шаҳр мега соҳибшон. якхонага квартира ҳастае, ки дар 7 ошина қарор дорад, 43 квадрати метре. хони духонага мекунен, лекин нагуфтанд ки лифт дора надора. инаша нагуфтам, барое ки аз 6 ошина боло лифт мешавад. ин дом намедонам чанд ошина, фақат 7 этаж гуфтиянд соҳибшон. ремонтҳои оли дараҷа мега, ремонтҳои яъне ки сифати баланд кардагӣ ҳастем, ки хоб кондитсионер, термиз ва душавои кабина дорад, ки ремонтҳои замонавӣ чӣ хеле ки дар сурат навор дидесен. хона бениҳоят тоза, озода, яъне ки медорем фақат зиндагӣ мекунем. бо нархи 238 000 сомонӣ мегӯяд мефурӯшем, бо ҳаминам арзон савдо дорад. шаҳри Ваҳдат буданд, ки дӯстоне ки аз ҳамин территория хоҳиш карданд, бо арзон мешавад. рақамои телефоншон мегафон. кадоми шумо ки мехоҳед, бештари маълумотро аз рақамошон гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае. дӯстон, аз шаҳри Душанбе ҳастае, ки дар райони Сино гуфтагӣ ҳастае соҳибшон, яъне ки болои меҳкалона гуфтагӣ ҳастае соҳибшон, меҳкалона 50. ҳамин хел маҳалла райони Сино дохил мешавад. обшим 4 сотиқ замин ҳастае, ки седар хона кардагӣ тайёрае, ки якта калидор, ошхона, баняк, кухнӣ дорад. гирди хона полни худ маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад. ремонтҳои хона мегӯяд хай созаи нав кардагӣ ҳастае.
агар ки навхоҳем бо бадили худатон ремонти нав када мегиред. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% омода мегӯяд дар номтон оформит када метиҳанд. бе ягон проблема мегӯяд об соят мегӯяд постоянни оби сояти шаҳрӣ дорад. 3 дар хона як калидор отделни боз мегӯяд ванна унитаз отделни ранги шаҳрӣбори унитаз ам хеле чизо кадагианд. баня кухнямаш об сояти гарм дорад. خب نرخ خونه میگه 460,000 سومانی است بردون عزیز بو ارزان تر هم میشد. خیلی نمیدونم که قیمت ارزان است این نشه خودتون خلاصه کنید برای که جای بین نهایت خوبه میگه برای که اینجا خودشون زمینش میگه بین نهایت قیمت زمینشون با تمبولی خونه تایور 3 در خونه کدوم شما اگر خریدار باشین رقمای TCL شون نوشته است دیگه معلومات پورا از خودشون. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон аз шаҳри душанбе ҳастад ки пойтахт дар райони синок канечкаи маршруткаи 7 гуфтага ҳастад соҳибшон яъне ки политехнику канечкаи маршруткаи 7 якхонага квартира ҳастад ки дар сеюм ошина қарор дорад доми 6 ошона ҳастад ки дар сеюмаш қарор дорад 32 квадрати метра боб свет таъмин ҳастад ошхона баня кухни ремонти хонам созай барои зиндагӣ кардан 100% чӣ хеле ки дидесен абои зиндагӣ хона хай холия не ки фақат медорем зиндагӣ мекунем ҳамун чизро меёрем. Нагуфтам ки дар инҷа курпача ёшо нест не ки нагуфтам ки дора надора не ки хона фақат ремонти холӣ омода ва холӣ аст. нархи квартира мегӯяд 200,000 сомонӣ аст бародарон бо арзон ом мешавад 32 квадрати метр дарони хона якхонагай кушода бо каунтар дига муомила мекунем мега рақаму телефоншо мегафон аст дига маълумоти пуроша гирем райони синок канешка маршрутка 7 политехникум лайкора гузоред ва навора дар васап имо чиз доред подписаш кунед. шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи автобус гуфтага аст соҳибшон ҷои ободия мегӯяд ҷои об ҳаст мегӯяд свечам дорад 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хонаи коробка хонаи времика кадагиам бародарон ки дарунуш шукатор нокарда аст ва монтаж дар тиреза инаша худатон мекунем фақат коробкаи холия мегӯяд то роҳи калон мегӯяд аз ҳамин хона ҳамагӣ 100 метр роҳа мегӯяд соҳибшон ҷои беҳтара мегӯяд ҷои ободӣ нархи хона мегӯяд 60,000 сомонӣ аст бародарон бо ягон сум мегӯяд муомила мекунем мегӯяд срочна сум дар кура ина хонаи арзонак аз шаҳри ҳисор чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед як шукатор мекунем мисол як свет мегзаронем дар тиреза медоре зиндагӣ мекунем 6 сотиқ замин ки медохем мо метавонем ки шумо дар инҷа отдельна хонаи нав када гирем рақамо телефоншо мегафон аст кадоми шумо харидорен марамат тамос гиред фақат лайкора фаромӯш накунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон инашам аз пойтахт шаҳри душанбе райони фидавсӣ дар мардон гуфтага аст пеши мағозаи ёвар ами хел гуфтаанд соҳибшон дигар маълумоти пурра аз соҳибашон якхонага квартира аст ки дар 13 мошина қарор дорад 30 квадрати метр дарони хона мегӯяд ремонтуш хуба мегӯяд ошхона баня кухни термис дорад мегӯяд якхонага мегӯяд дар мардон назди мағозаи ёвар лаби роҳа мегӯяд соҳибшон сеюм ошина 30 квадрати метр ҳамин баъдон як дона сурат дошта ҳамира пешниҳод кард дигар сурат набудай не ки ремонт мегӯяд дорад соҳибшон як дона сурат дошта ҳамин хел пешниҳод кардиянд шумо агар хоҳед дигар сурат дошта мисол қатшо занг занед маслиҳат ки 250,000 сомон нашта бо арзонтара мешавад рақамои телефоншон билярд промои қатшон занг занед гап занед бо савдо мешавад шумо дам агарам хали хона замин квартира барои фурӯхтан бошад метавонед ки сурат маълумот шароӣ кунед мо фурӯшда рекламада мегузорем. ҳаштум мағозаи фурӯшӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри норак дар дохили беморхонаи марказии шаҳри норак мегӯяд соҳибшон инҷа бародарон ҳамчун магазин ҳамчун мағоза буд не ки метавонед ки шумо хонаам када гиреша барое ки хонаҳош уже тайёр аст обшуми 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр якта калидор ошхона баня дорад ки метавонед ки шумо ира хона када гирем барое ки 3 дар хона аст мисол адена инҷа вақти магазин буд мегӯям метавонед ки шумо магазин кунед ё ки хона кунед дарахтони мевадиам додонед ки дарунуш ремонтуш средняй нархаш мегӯяд 90,000 сомонӣ аст не ки нашуд ҳуҷҷатша нагуфта инаша байни худтон маслиҳат мекунед аз 90,000 сомонӣ мегӯяд бо ягон сум арзон мекунем хоҳен ҳамчун хона мехред хоҳен ҳамчун мағоза чӣ хеле ки ба шумо маъқул аст рақамои телефоншон аст мегӯяд TCL аст метавонед бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон инашам аз шаҳри душанбе аст ки дар райони сино маҳаллаи гипразем кӯчаи навбаҳор гуфтага аст соҳибшон
духонага квартира ҳастае ки дар панҷум ошина қарор дорад. доми 5 ошина дар панҷум 62 квадрати метре. бо об свет таъмин астае. ошхона баня кухни термиз отопление балкон дорад. ремонти хона мегӯяд хай соз аст, барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. омада мегӯяд бинед маъқултон бошед, арзон карда метиҳем. нархи квартира мегӯяд 300 000 сомонӣ гуфтесиян. бо конкретна арзон муомила мешавад. тирезаҳои пластикии нав ремонти хона хай барои зиндагӣ мешавад. бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон мегирен. 60 квадрате ки дуруни квартира хеле кушод астае. кадоми шумо ки хайдон ягон маълумотро хоҳед фаҳмидан, ина рақамҳои вавилон шунависта аса бештар маълумотро метавонед гирен. лайкҳоро занед, дарек надоред, навора падилсаш кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри душанбе рӯпарӯи бозори кушониён гуфтага астае. соҳибшон, шаҳри душанбе рӯпарӯи бозори кушониёни шаҳри душанбе пойтахт. обши 3 сотиқ замин дорад ки 6 дар хона кардага хонаи дуошунаи 3 сотиқаи 6 дар хона ҳастае. 3 дар пой, 3 дар боло, калидор, ошхона, баня, кухни, унитаз, термиз, кондитсионер ҳамаш ҳастае. дар пеши хона мегӯяд мактаб, садик пешда мегӯяд бозор рӯпарӯи хона, хай бо магазин чихел мегӯяд проблема нест. банк ҳамаи намуд самт мегӯяд, мисол мошин ҳастае. яъне маршрутка чихеле ки шуда маъқулае. нархи хона мегӯяд 360 000 сомонӣ астае. бо арзона мешавад. бо об свети доимӣ мегӯяд таъмин аст. даруни хонаҳоам ремонта духонага, яъне ки дуошуна хона астае. барадорон, рақамҳои телефоншон билар астае, кор мекунад. бо нархи 360 000 сомонӣ арзон мешавад. дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. агар шумо дар хона хар дар мехи квартира хар бошед, дар комментари нависед, мо ҳам гуфтагӯи шуморо пешкаш карда мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ астае. баъдро инашам аз шаҳри душанбе дар зарафшон гуфтага астае. соҳибшон, яъне ки лаби роҳ дар маҳаллаи зарафшон, райони зарафшон. баъдрон сехонага квартира астае ки дар 8 ошина қарор дорад. 52 квадрати метре. бо об свет таъмин астае. ошхона, баня, кухни дорад ки сехонага мекунад, ки нашод лифтш нагуфта, барои ки бояд дошта, барои ки 8 ошинаи нашод лифт ягон чи гуфтагӣ нестае. даруни хонаҳо хай ремонт дорад. бо об свет, ошхона, баня, кухни, кухни, гарнитур, ҳамаи шароитош муҳайё астае. инаша мега нархи квартира мега 300 000 сомонӣ астае. баъдон бо арзон мешавад. омада бинед мега аз пеш, агар маъқултон шед савдо мекунем. яъне ки ин сехонага астае. ина боз домои аз дурун берун шам нишон додага астае. дар сурат амашад тамошо кунен. бо метавонед ки маълумоти пурраша аз рақамҳошон занг зада гирем. шумо дам агарам хали квартира хона боша роҳӣ кунен, мо фурӯшда рекламада мемонем. дӯстони азиз, фақат дастгирӣ кунен, фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае. баъдон аз шаҳри бохтар астае ки шаҳри қурғун тепа гуфтага астае. соҳибшон, кӯчаи баҳор, яъне ки пеши стадион мешавад, наздики бозори фаровон. бо хай аниқтар маълумотоша худатон мегирен. 5.5 сотиқ замин астае ки 1 дар хона кардага ки якта калидорча, ошхона, баня, кухна, не ки дуруни хонаҳо ремонтошон средня, барои ки хонаҳои союз не ремонт кардагӣ нестае. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% астае. мегӯяд канализатсияи шаҳрда, об свет мегӯяд шаҳрӣ астае. наздикӣ шуда мисол ҳама чизои лозимӣ ҳастае. ягон компютер мегӯяд кухниш отделни ҳастае. дарахтони мевадиҳанда гирди хона маҳкам. 1 дар хона барои зиндагӣ тайёра. мисол хоҳем бо дигаша хотон хона карда мегирен. бо нархи 235 000 сомонӣ мега бо арзон мешавад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд ягон проблема надорад. гирди хона мегӯяд чоркунҷа хел ҳамаш маҳкам аст. бо об свет шаҳрӣ, яъне ки таъмин аст. кӯчаи баҳор. маълумоти бештар аз рақамҳои поёмада 235 000 сомонӣ. хоб, шумо дам агарам хел бародарон хонаҳои фурӯшии квартира заён бошад, роҳӣ кунед суратша, мо фурӯш дам мегузорем. хоб, ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи